дар ҷаласаи раҳбарони минтақавии ҳолатҳои изтирорӣ дар душанбе вазири Ӯзбекистон аз хатари партовҳои радиоактив ба экологияи Осиёи Марказӣ ба вижа кишварҳои ҷойгир дар минтақаи поёноб ҷалб кард ва гуфт, ки дар ин замина чораҷӯӣ бояд кард. Рустам Ҷураев, вазири ҳолатҳои фавқулоддаи Ӯзбекистон, рӯзи 31 март дар ин ҳамоиши масъулони ҳолатҳои изтирории минтақаи Осиёи Марказӣ аз хатари олудашавии муҳити зест бар асари партовҳои радиоактив изҳори нигаронӣ кард. Ба гуфтаи ҷаноби Ҷураев, ҳамасола бар асари обхезӣ ва ҷорӣ шудани сел ба минтақаҳои марзии Ӯзбекистон хатари ворид шудани партовҳои радиоактив таҳдид карда, то ҳол дар ростои пешгирии ин офати табиӣ бо кишварҳои ҳамсоя тафовуқе ҳосил нашудааст. Ҷураев ба тавсияи ҳамкориҳои бештари минтақавӣ миёни кишварҳои ҳамсоя даъват кард. Основными трансграничными угрозами для Республики Узбекистан являются радиоактивное заражение от хвоста. Хатари аслии фаромарзӣ барои Узбекистон ин партовҳои радиоактив ҳастанд. Ба дунболи селу обхезиҳо ба сокинони манотиқи наздимарзии Узбекистон хатари партовҳои радиоактив таҳдид мекунад. Масалан, хатари тахриб ва ба самти Узбекистон шуста шудани партовҳои ядроӣ аз партовгоҳи Майлу сӯи Қирғизистон вуҷуд дорад. Ин мушкилро аз тариқи тавсеяи ҳамкориҳои минтақавӣ бо ҳамсояҳо ҳал кардан мумкин аст. ишораи вазири ҳолатҳои фавқулоддаи Ӯзбекистон ба самти партовҳои радиоактивии Қирғизистон аст, ки дар наздикии марзҳои ин кишвар воқеъ гаштааст. бино ба маълумоти вазорати ҳолатҳои фавқулоддаи Қирғизистон, дар назди марзҳои ин кишвар бо Ӯзбекистон ва Қазоқистон 51 адад партовгоҳ, аз ҷумла 35 адад партовгоҳи ядроӣ мавҷуданд, ки ҳаҷмашон дар маҷмӯъ беш аз 80 миллион метри квадратиро ташкил медиҳад. Вале дар посух ба нигаронии ҷониби Ӯзбекистон, намояндагони Қирғизистону Тоҷикистон изҳори назар накарданд. дар вилояти суғди Тоҷикистон низ чунин партовгоҳҳои радиоактив вуҷуд доранд, ки аз замони шӯравӣ мерос монда ва то ҳанӯз аз нигоҳи амниятӣ ба таври комил расидагӣ нашудааст. то охири солҳои 90 асри гузашта дар ин ҷо на танҳо урани истихроҷ гашта дар Тоҷикистон, балки маъдани урани воридотӣ аз ҷамоҳири ҳамсояи Ӯзбекистону Қазоқистон низ кор кард мешуд. бино ба иттилои Оҷонсии амнияти ҳастаӣ ва маводи радиоактивии Тоҷикистон, барои рӯпуш ва безараргардонии партовгоҳҳои дорои ҳудуди 55 миллион тонна зуболаи радиоактив дар шимоли кишвар ҳудуди 70 миллион евро зарур аст ва анҷоми ин кор бидуни кӯмаки молии созмонҳои байналмилалӣ душвор хоҳад буд. раҳбарони ниҳодҳои ҳолатҳои фавқулоддаи Осиёи Марказӣ дар ин ҳамоиш дар шаҳри Душанбе масоили марбут ба коҳиши хатари ҳодисаҳои табииро баррасӣ карда ва хостори тавсияи ҳамкориҳои минтақавӣ дар заминаи пешгирӣ ва рафъи оқибатҳои офати табиӣ шуданд. Шодмон Ятим, Мардони Муҳаммад, Озодӣ, Душанбе.